шоми якшанберо барои худ ҷудо кунед ва ин одатро ба таври ҷиддӣ ба кор баред. ин вақтро барои банақшагирии ҳафтаи нави худ истифода кунед. дар бораи вохӯриҳои оянда тасмим гиреду андеша кунед, ки дар вохӯриҳо чӣ кор кардан мехоҳед. мавод ва китобҳои нав хонед, мусиқии ором гӯш кунед ва истироҳати воқеӣ дошта бошед. чунин одатҳо барои беҳтару хубтар буданатон дар ҳафтаи нав кӯмак мерасонад. ҳамеша принсипи асосиро дар хотир доред, ки сифати зиндагии шумо аз сифати муоширататон вобаста аст, на танҳо бо дигарон, балки муносибат бо худ нест. шумо чизеро ба даст меоред, ки сари он тамаркуз мекунед. агар шумо дар ҷустуҷӯи чизҳои мусбат бошед, мутмаин бошед, ки ба он ноил мешавед. ин қонуни асосии табиат аст. бештар ба мақсади худ аҳамият диҳед, на ба натиҷа. ба ибораи дигар, корро барои он анҷом диҳед, ки шумо аз иҷрои он лаззат мебаред. барои пул ё эътироф кор накунед. ин чизҳо худ ба худ меоянд. ҷаҳон ҳамин гуна сохта шудааст.